اینجا майдони чормағзи заминӣ аст ки ҳоло мавсими ҷамъоварии он мебошад. ин майдон дар чашмасори ноҳияи бобоҷон ғафуров ҷойгир аст. гурӯҳи беш аз 20 нафараи кормандони кироя барои ҷамъоварии чормағзи заминӣ кор мекунанд. олтиной умирова низ аз ҷумлаи онҳост. вай давоми 2 рӯз инҷониб барои ба даст овардани ҳосили пухтарасидаи чормағзи заминӣ ба саҳро омад. мегӯяд бо ғунучин кардани ҳосил маблағи меҳнаташ аз корфармо мегирад ва барои захираи маҳсулот ба фасли сармо истифода менамояд. мо аз 50 сотиқ майдон чормағзи заминиро канда тапонида истодаем. ҳамасола дар ҳамин мавсим мо гурӯҳи занҳо барои ғунучини чормағзи заминӣ қувваи кори худро ҳамчун кироя кор мекунонем. барои ин кор дар як рӯз аз 70 то ба 80 сомонӣ маблағ мегирем. 60 сомон shu ishlab ketyapmiz. баъди ҷамъоварии ҳосили чормағзи заминӣ ё худ ба қавли чӯмоқча онро метапонанд. ин кор ба хотири ҷудо гардидани чӯмоқчаи заминӣ аз ниҳолаш анҷом дода мешавад. тапонидани чормағзи заминӣ марҳилаи дигари кор дар саҳро мебошад ки онро саҳмдорон дар ҳамҷойгӣ бо кироякорон барои саривақт ҷамъоварӣ намудан анҷом медиҳанд. ин мард бошад аллакай чормағзи заминиашро тапонида шудааст. онро ба хотири хушк намудан ба офтоб тунук мекунад то чормағзи заминӣ як ҳафта зери офтоб истода хушк шавад. зариф гулмуротов сардори хоҷагии деҳқонии ибодулло ота аст. вай беш аз 25 сол инҷониб бо кишти ин намуди маҳсулот машғул мебошад. соли равон ба 3 гектар замин чормағзи заминӣ кишт кард. азбаски ҳаво гарм омад, вай нисбатан ба об танқисӣ кашид. ҳосили дилхоҳ ба даст наовард. аз рӯи иттилои вай солҳои қабле агар аз 1 гектар 3 тонна чормағзи заминӣ ба даст орад, имсол ин нишон дод камтар аст, мегӯяд Зариф Гулмуротов. баъди 120 багда 30 рӯз меканем. дасткати меканем, сани метаканем, сани оварда заминба рехта хуш мекунем. баъди хуш шудан баъд сани шамол дода, тайёр карда, тоза карда барабанба мезирбонем. байба нигоҳ мекунем да обу ҳаво об ба ин об бисёр мехӯрад. об нағз бошад, нағз мешавад. кишти чормағзи заминӣ аз нимаи моҳи апрел то май оғоз мешавад. ин намуди маҳсулот давоми 120-130 рӯз пурра омода мегардад. дар ин фурсат бештар коркардҳои агротехникӣ гузаронда мешавад. ҳору низ истифода мекунанд. моҳи октябр бошад ғунучини чормағзи заминӣ оғоз мешавад. деҳқонон мегӯянд ки чормағзи заминӣ низ нозукиҳои худро дорад. ина калам мекунем, об мемонем, минерални вай метем, озуқаша метем то ҳамин чоқа ин 1 гектараш ба мисол гӯем 2000 сомон, 2500 сомон расход мекунем, яъни пул сарф мекунем. охири сол ҳаминора ҷамъ карда гундошта мегирем. мутахассисон мегӯянд ки барои 1 гектар майдони чормағзи заминӣ наздик 3000 сомонӣ маблағ масраф мекунанд ва баъди ҷамъоварии он хароҷоти худро дубора мепӯшонанд. ҳоло дар деҳаи Чашмасор 400 гектар чормағзи заминӣ кишт намуданд ки камаш 1000 тонна ҳосилнокиро интизоранд. агар 200 тоннаш ҳамин дохили бозорҳои ҷумҳурӣ агар 200 тоннаша расонида тием, 800 тоннаш давлатҳои хориҷӣ содирот мекунем. шаҳри Исфара вай мекунем, дастрас мекунем, шаҳрҳои Душанбе, Панҷакент, ҳамун бозорҳои ҷумҳурӣ дастрас мекунем. чормағзи заминиро пурра истифода мекунанд. баъди ба даст гирифтани ҳосил боқимондаашро ба чорво медиҳанд. мутахассисон мегӯянд ки аз ҳар 1 гектар чормағзи заминӣ аз 500 то 700 дона пресс ба даст меоранд ки онро ба маблағи аз 5 то 30 сомонӣ мефурӯшанд. мардум дар ин деҳа ки аз шаҳри Хуҷанд 35 километр дуртар ҷойгир аст, танҳо тариқи кишоварзиву чорводорӣ рӯз мегузаронанд. дар минтақаи Дӯстлик 1060 гектар заминҳои корами обӣ мавҷуд буда, дар айни ҳол имсол 560 гектар пахта киш карда шуда, дар айни ҳол ҳозир гундоштани ҳосил корҳо рафта истодааст. асосан чумоқчаи зери заминӣ, хошак барои чорво, ҳамда пахтакорӣ машғул, ҳамда пиёз, асосан пиёзкорӣ ҳам дар ҷамоат хеле
فراخ مانده شده است. дар ҷамоати деҳоти Чашмасор наздик 13000 аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. дар ин минтақа 13 адад муассисаҳои таълимӣ ва 1 адад беморхонаи минтақавӣ, марказҳои саломативу бингоҳҳои тиббӣ ба аҳолӣ хизматрасонӣ мекунад. даромади асосии мардум ин чорводориву кишоварзӣ мебошад ва қисме аз ҷавононаш дар муҳоҷирати меҳнатианд. гузориши Мафнушкур ва Аъзам Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.